дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон даъват намуданд ки сохтори низоми байналмилалии молиявӣ таҷдид гардад. дар намоишгоҳи бонуфузи World Food хушкмеваҳои лазизи Тоҷикистон муаррифӣ мегарданд. Дилшод Назаров дар маросими эстафетаи машъали бозиҳои осиёӣ Тоҷикистонро муаррифӣ намуд. дидорбинӣ бо собиқадорони соҳаи маориф дар шаҳри Конибодом. ҳайати анҷумани осор ва мафохири фарҳангии Эрон аз Панҷакент боздид намуданд. дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорк президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар саммити ҳадафҳои рушди устувор иброз намуданд, ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд возеҳ дарк намояд, ки мавзӯи маблағгузорӣ барои рушд аз омилҳои муҳими раванди ноил гардидан ба ҳадафҳои рушди устувор маҳсуб мешавад. дар идома сарвари давлат таъкид намуданд, ки воқеияти феълии ҷаҳони муосир тақозо менамояд, ки сохтори низоми байналмилалии молиявӣ таҷдид гардад. ҳамчунин давлатҳоро зарур аст, ки сиёсати масъулиятноки пулию қарзиро ба роҳ монда, ҳамоҳангсозии сиёсати макроиқтисодиро тақвият бахшанд, то барои мамлакатҳои рӯ ба тараққӣ ҷиҳати татбиқи рӯзномаи 2030 фазои мусоиди байналмилалӣ фароҳам оварда шавад, тазаккур доданд роҳбари давлат. гуфта шуд, ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рафъи оқибатҳои мушкилоти молиявии иқтисодӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи иқтидорҳои мавҷуда бо мақсади таъмин намудани рушди босамари иқтисодӣ тадбирҳои иловагӣ андешида, ба хотири тавсеяи имконоти маблағгузории бахши иҷтимоӣ талош меварзад. таъкид гардид, ки тадбирҳои андешида набояд боиси зиёд шудани қарзи кишварҳо гарданд, зеро ин яке аз монеъҳои асосӣ дар роҳи татбиқи ҳадафҳои рушди устувор мебошад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. 6 бренди хушкмеваҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи бонуфузи World Food, ки дар шаҳри Москав баргузор мегардад, иштирок менамоянд. ин ҳайат аз корхонаҳои шаҳри Исфара меваи тиллоӣ, Оро Исфара, Исфара Фуд, Субҳи Ватан, меваи зарин, корхонаҳои коркарди хушкмеваи вилояти Хатлон, ки зери бренди умумии Лаззати Хатлон маҳсулот мефурӯшанд, ва Ассотсиатсияи байналмилалии истеҳсолкунандагон ва содироткунандагони маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон иборат аст. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. иштироки корхонаҳои Тоҷикистон дар намоишгоҳ дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи маркази тиҷорати байналмилалӣ пешбурди тиҷорат дар Шарқ, давлатҳои Балкан ва Осиёи марказӣ доир мегардад. намоишгоҳ барои корхонаҳои коркарди хушкмеваи Тоҷикистон имкони хубе фароҳам меорад, то маҳсулот ва имконияти худро муаррифӣ ва тарғиб намоянд. ҳамкории эҳтимолии тиҷоратиро баррасӣ намуда, бо раванд ва тамоюлҳои нави бозор дар минтақа шинос шаванд. машъали бозиҳои осиёӣ ба шаҳри Ханчжоуи ҷумҳурии мардуми Чин расид, ки дар ин маросим варзишгари муваффақи тоҷик, чемпиони бозиҳои олимпӣ Дилшод Назаров низ иштирок намуд. дар ин хусус аз Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон хабар доданд. маросими эстафетаи машъали бозиҳо санаи 8 сентябр дар кӯли сихуи шаҳри Ханчжоуи музофоти Ҷэцзян оғоз шуд. нахустин шуда машъалро шиновар, чемпиони олимпӣ Ло Сюэцзюзян ба даст гирифт. эстафетаи машъали бозиҳои тобистона дар 11 шаҳри музофоти Ҷэцзян то санаи 20 сентябр идома ёфт. санаи 20 сентябр машъали мусобиқа ба шаҳри Ханчжоу оварда шуд ва дар ин рӯз дар қатори дигарон чемпиони бозиҳои олимпии Рио 2016, дорандаи 3 медали тилло ва 1 медали нуқраи бозиҳои осиёӣ Дилшод Назаров таҳти рақами 162 ин машъалро ба даст гирифта роҳпаймоӣ намуд. хотиррасон мекунем, ки байни намояндагони 45 давлати қора Дилшод Назаров ягона муаррифи Тоҷикистон дар эстафетаи машъали бозиҳои осиёӣ ба ҳисоб меравад. дар таърихи бозиҳои осиёӣ Дилшод Назаров аввалин нафаре аст, ки дар эстафетаи машъали бозиҳо иштирок менамояд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Конибодом аз ҳоли 2 нафар собиқадори меҳнат хабар гирифт. раиси вилоят ба манзили собиқадорони соҳаи маориф Каромат Маҳмудова ва Иброҳим Сулаймонов омада, бо онҳо суҳбати самимӣ орост. тавре маълум гардид, Каромат Маҳмудоваи 90 сола солҳои зиёд дар рушди соҳаи маориф ва тарбияи насли наврас саҳми арзанда гузоштааст. хизматҳои ӯ бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон, унвони корманди шоистаи Тоҷикистон ва дигар мукофотҳо қадр карда шудааст.
иброҳим сулаймонови 72 сола низ 50 соли умри худро ба таълиму тарбияи насли навраз бахшида ҳамчун омӯзгори фанни таърих фаъолияти пурсамар дорад. раиси вилоят аз хизматҳои собиқадорона ёдовар карда изҳор намуд ки ба рушди соҳаи маориф ва баландбардоштани мақоми омӯзгорон аз ҷониби ҳукумати кишвар пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. собиқадорони соҳаи маориф аз дастгириҳои доимии пешвои миллат изҳори хушнудӣ намуданд. анҷумани осор ва мафохири фарҳангии ҷумҳурии исломии эрон дар ҳайати маҳмуд шолӯй, раиси анҷумани осор ва мафохири фарҳангӣ, абулҳусейн хусравпаноҳ, дабири шӯрои олии инқилоби фарҳангӣ ва алиризо ҳабибӣ, дастёри вижаи раиси анҷумани осор ва мафохири фарҳангии ҷумҳурии исломии эрон бо ҳамроҳии намояндаи вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ва академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз шаҳри панҷакент боздид намуданд. меҳмонон баъди пазироии расмӣ аз бостоншаҳри саразм, мадрасаи олимдодхоҳ, мақбараи муҳаммад башоро дар деҳаи мазор боздид намуда, оромгоҳи сардафтари адабиёти классикии тоҷику форс устод абу абдуллоҳи рӯдакиро дар деҳаи панҷрӯд зиёрат намуданд. дар зодгоҳи падари шеъри тоҷики форсӣ меҳмононро ки раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ҳамроҳӣ мекард, аҳли адабу фарҳанги шаҳр бо нону асал, қироати шеърҳои ноб ва сурудҳо аз ашъори устод рӯдакӣ пазироӣ намуданд. баъди зиёрати оромгоҳ дар пӯяи нимпайкараи устод абу абдуллоҳи рӯдакӣ бо иштироки аҳли адаб, санъаткорон ва муҳассилин базми шеъру суруд баргузор гардид. меҳмонон аз пазироии самимӣ, рушди ҳамкориҳои фарҳангӣ ки бо дастуру ҳидоятҳои ду сарварони давлат байни ду кишвари дорои муштаракоти забонӣ ва фарҳангӣ сурат мегирад, изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.